ассалому алайкум тамошобинони азизу арҷманд. барномаи ҳикмати рӯзро манзури шумо медорем. имрӯз дар барнома мо оиди як мисраи шайх Камоли Хуҷандӣ баҳратон ҳикмат намуда маънои онро баҳратон пешкаш мекунем. шайх Камоли Хуҷандӣ мегӯяд: дарахти дӯстӣ биншон ки коми дил ба бор орад, ниҳоли душманӣ баркан ки ранҷи бешумор орад. шайх Камол дуруст қайд кардааст. мо ҷавонон умуман ҳар яки мо бояд дӯстӣ кунем, дӯст бошем, дӯстдори якдигар бошем, ки коми ҳар яки мову шумо ширинтар гардад. валекин душманиро аз байн бубарем, адоватро нисбати якдигар аз байн бубарем, ки ранҷи бешумор орад. шайх Камол бо чунин мисраҳо фақат ва фақат гуфтанӣ аст, ки то имрӯз гарчанде ки 700-800 сол гузашта бошад ҳам қадру манзалати худро гум накардааст ва барои ҷавонони имрӯза, барои мову шумо бисёр як муфтавои хуб аст, ки мо бояд дӯст бошем, дӯстдори якдигар бошем. танҳо дӯстию некиро пеша кунем, дӯстӣ бимонад ҷовидон. ба диққататон сипосгузорем.